тоҷикистон ва ӯзбекистон ду давлати ба ҳам дӯсту ҳамсоя ҳамкориро дар тамоми соҳаҳо рушду густариш мебахшанд, хусусан дар соҳаи маориф. дигаргуниҳои бунёдие ки дар ин соҳа ба вуҷуд омадаанд, фазои куллан навро барои ҳамгироии созандаи тоҷикистону ӯзбекистон фароҳам овард. аз соли 2018 инҷониб бо ташаббус ва иродаи сиёсии сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон дар асоси шартномаҳои байниҳукуматӣ муассисаҳои нави таълимӣ бунёд карда шуданд, ки иқдоми мазкур дар рушду густариши муносибатҳо ва пойдории дӯстии халқҳои тоҷику ӯзбек саҳми муносиб мегузорад. ҷумҳурии тоҷикистон дар заминаи ҳамкориҳои тарафайн дар ноҳияи ургути вилояти Самарқанд муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 154 ва дар ноҳияи Риштони вилояти Фарғонаи ҷумҳурии Ӯзбекистон кӯдакистони наву замонавиро бунёд кард. инак дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ дар ноҳияи ургути вилояти Самарқанд, ки барои 1400 хонанда дар ду бас пешбинӣ гардида дар вазъияти тантанавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 154, ки аз лиҳози меъморию сохтмонӣ ва шароиту имконоти муосири илмомӯзӣ дар ноҳияи ургути вилояти Самарқанд назир надорад, аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо харҷи қариб 35 миллион сомонӣ бунёд карда шудааст. бунёди ин муассисаи нави таълимӣ дар қаламрави ҷумҳурии Ӯзбекистон аз ҷумлаи иқтидомотест, ки бевосита бо ташаббуси сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев амалӣ гардид. дар муассисаи нав асосан аҳолии синни мактабии деҳаҳои камонгарон, вағаштӣ ва дигар маҳаллаҳои ноҳияи Ургут ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. бинои мактаб аз 5 қисми сеошиёна иборат буда ҳудудаш 1.5 гектар аст ва корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи марти соли 2019 оғоз гардида буд. корҳои сохтмониро дар бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 154 ноҳияи Ургут коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди гулгуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар асоси лоиҳа ва тарҳу услуби нотакрори сохтмонию меъморӣ бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расониданд. бинои асосии мактаб, ки аз 3 ошиёна иборат аст, дорои 30 синфхонаи муҷаҳҳаси фаннӣ, аз ҷумла синфхонаи химия, биология, асосҳои кор бо компютер, физика, математика, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, омодагии ибтидоии ҳарбӣ, ҳунаромӯзӣ ва утоқҳои корӣ барои омӯзгорон мебошад. ҳурматлы Тоҷикистон, мо бисёр хурсандем, ки имрӯз мактаби нав ба истифода дода шуд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 154, ки бо иқдому ташаббусҳои сарони давлатҳои Тоҷикистону Ӯзбекистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев бунёд гардид, натиҷаи ҳамкориҳои судманд дар соҳаи маориф мебошад. дар ноҳияи Ургут то ин замон 153 мактаб фаъолият мекард, инак 154 мактаб ба истифода дода шуд. бо чунин шароит ва ҳашамат мактабе, ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сохта ба истифода дода шуд, ба монанди як донишгоҳи бузург аст. тамоми имконияти илмомӯзӣ дар ин ҷо ба инобат гирифта шудааст. синфхонаҳои барҳавои таълимии муҷаҳҳаз бо техникаю технологияи муосир, кабинетҳои фаннӣ, 2 толори маҷлис, китобхона, осорхона, толору майдонҳои варзишӣ ва дигар иншооти ёрирасон мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонӣ сохта шудаанд. ман аз номи омӯзгорони ноҳия ва падару модарони хонандагон ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои чунин иқдоми нек миннатдорӣ баён мекунам. qurib berilgan mana shu beyniyat xubki in maktab kushoda shudu bo tashabbusi har du prezidentҳо алоқаи байни Ӯзбекистон ва Тоҷикистон, риштаҳои дӯстӣ боз ҳам мустаҳкамтар баста шуд. бояд эътироф кард, ки чунин мактаби зебо ҳоло ман надидам. барои ниҳоят миннатдорем. дар ин ҷо акнун бояд ки фақат хондан ва боз хондан. мо аз ин бениҳоят миннатдорем ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва ҳам президенти Ӯзбекистон ташаккури зиёд изҳор дорем. умедворем, ки ин риштаҳо як умра баста мешаванд. дӯстии байни тоҷикҳо ва ӯзбекҳо аз ин ҳам мустаҳкамтар мегарданд, раву аз ин ҳам зиёд мегардад. мо ниҳоят хурсандем.
сокинони ноҳияи ургути вилояти самарқанд тадбирҳои аз ҷониби президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам шавкат мирзиёев анҷом додаро ки барои таъмини рушди босуботи иқтисодиву иҷтимоии ду давлати ба ҳам дӯсту ҳамсоя равона гардидаанд, самарабахш арзёбӣ мекунанд ки бунёди муассисаҳои нави таълимӣ дар қаламрави ҳарду давлат аз ҷумлаи чунин иқдомоти олӣ ба ҳисоб меравад. дар ин муассисаи таълимӣ ба фарқ аз дигар мактабҳои ноҳияи ургут 4 синфхонаи ҳунаромӯзӣ бунёду бо пешрафтатарин дастгоҳу таҷҳизот муҷаҳҳаз карда шудааст. дар 2 синфхона писарон ҳунари чӯбкорию оҳангарӣ ва дар 2 синфхонаи дигар духтарон ҳунари дӯзандагию сохтани армуғонҳоро аз худ мекунанд. ба таъкиди омӯзгорон, синфхонаҳои ҳунаромӯзӣ барои соҳибкасб гардидани хонандагони мактаб метавонад нақши калон дошта бошад. endi xudo xohlasa o'quvchilarimiz o'zini o'zi uyga band. дар мактаб 4 синфхонаи ҳунаромӯзӣ мавҷуд аст. дар 2 синфхона мо духтаронро ба омӯзиши ҳунарҳои гуногун ба монанди дохтани либос, сохтани армуғон, пухтани таом ва ғайра фаро мегирем. мошинаҳои дарздӯзӣ ва дигар аёният ки дар раванди таълим ба мо зарур аст, дар ин ҷо мавҷуд мебошад. вақте духтарону писарон дар синни мактаби ҳунар меомӯзанд, оянда дар зиндагӣ ба мушкилӣ рӯбарӯ намешаванд. ташаккури зиёд барои амалӣ намудани чунин иқдому ташаббус. chaqirtirilganman. дар доираи ҳамкориҳои дуҷонибаи ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон бевосита бо ташаббуси ду сарони давлати дӯст ва бародар ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва муҳтарам шавкат мирзиёев дар вилояти самарқанди ноҳияи ургути ҷумҳурии ӯзбекистон муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии 154 корҳои сохтмонӣ ба итмом расида имрӯз мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. мактаб дар масоҳати 1.5 гектар сохта шуда аз 5 блок иборат мебошад. мактаб дорои ошхона бо 260 ҷои нишаст, толори маҷлисгоҳ ва осорхона низ мебошад. фармоишгари иншоот муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншоотҳои ҳукуматии дастгоҳи иҷроии президент буда лоиҳа аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи саниоз лоиҳабардорӣ карда шуда аз экспертизаи давлатии ҷумҳурии ӯзбекистон гузаронида шудааст. пудрачии иншоот ширкати сохтмонии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди гулгун буда дар рафти сохтмон зиёда аз 100 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ ва аз тоҷикистон бо ҷойи кор таъмин шуда буданд. ҳамаи синфхонаҳои мактаб бо пешрафтатарин технология ва воситаҳои илмомӯзии муосир ба монанди тахтаҳои электронӣ ва компютерҳо муҷаҳҳаз гардидааст ва дар ин баробар ҷиҳати сайқал додани дониши хонандагон кабинетҳои лингафонӣ бунёд шуданд ки аз таҷрибаи самаровар дар соҳаи маориф ба ҳисоб мераванд. дар ҳамаи синфхонаҳо утоқҳои корӣ, роҳраф ва саҳни бинои муассисаи таълимӣ камераҳои назоратӣ насб карда шудааст ва раванди таълим пурра зери назорат қарор дода мешавад. мактаби нав дорои 2 синфхонаи компютерӣ ва 1 китобхонаи бузурги электронӣ мебошад. дар 2 синфхонаи таълимӣ зиёда аз 50 компютер ва дар китобхонаи электронӣ бошад наздики 40 компютер васлу насб гардидааст.